хабари ошуб дар зиндони маъруф ба кирпични воқеъ дар шаҳри Ваҳдат субҳи 20 май даҳҳо тан аз наздикони маҳбусони зиндониро ба назди ин муассисаи ислоҳӣ оварда буд. наздикони даҳҳо маҳбус дар назди зиндони маъруф ба кирпични ҷамъ омада мехоҳанд дар бораи ҳоли фарзандон ва бародарону додарони худ маълумот пайдо кунанд, аммо дар ин ҷо касе ба онҳо чизе намегӯяд ва намегузорад ки наздик ба зиндон шаванд. фақат ба онҳо гуфтаанд онҳое ки фавтидаанд баъд аз зуҳр ҷасадҳо ба наздиконашон дода мешавад. талоши наздикони маҳбусон барои наздик шудан ба маҳбас бенатиҷа буд. мақомоти интизомӣ роҳ ба сӯи зиндонро баста буданд ва ба касе иҷозаи ба он самт рафтанро намедоданд. меган куштиам шуну дига шайчи намедонам хия чора бинам чӣ кор кунем бе ҳеҷ чиз кадагиянакай мара ба номи худо ҳеҷи гуфтаста ки касе ки вай